ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали мо. Хеле шодам ки ҳар лаҳза бо мо ҳастед ва пайваста видеоҳои моро дастгирӣ мекунед. умедвор ҳастам ки ҳар ҷое ки бошед тани сиҳат, хотири ҷамъ доред ва ба хотири анамин хонаободии шумо. имрӯза видеоро оғоз мекунем аз анамин нарху навои пардаҳо дар корвон. видеои мо имрӯз аз корвон тарафи обтови 1-12 якум рият ба навор гирифта истодам ин пардаҳора. набинед касое ки дар тоҷикистон ҳастед метавонед биёед нарху навоашо набинед, бо шояд ки аз ягон ҷо арзонтар меёбед харидорӣ намоед. хулоса набинед анами пардаҳои мрамор аднатониё 65 сомон 1 метрш. бисёр рангои хушрӯ доранд. на марҳамат тамошо кунед. ино ваёшон баландишон ҳамашона ваян дӯстони азиз 3 метраяй, яъне 280 нестай, 3 пурраяй. баъд сифатҳои хубшай ана ин намудош ҳастай. ин намудош боша 1 метрш 75 сомонӣ. ино ҳамаш барои листош ма ба навор гирифтагим. аднатониёи ки ози аст ҳама барои листои пардаҳояй. ози бош мо тамошо кунед. ваёша туроша низ ма пешниҳод карда нарху навоша ба шумо мефаҳмонам. ҳами аднатониё аз 65 сомон то 85 сомонара дора ҳами ҷай. набинед сифатҳои хубш. на марҳамат агар ба шумо дар кор боша метавонед ки омада аз корвон касое ки дар тоҷикистон ҳастед харидорӣ намоед. бисёр рангои хушрӯ ҳамаш чӣ хеле ки мегӯянд евростил. кадом ранге ки мехоҳед ҳаст. ана ин намудошам ҳастанд. ино резинка нест дӯстони азиз. велюри тоза гӯем мира чӣ гум материалша. ина марҳамат тамошо кунед. ина ин намуд 3D пардаҳо ҳастай дӯстони азиз. 3D пардаҳо 1 метрш ана ин намудо 140 сомонияй. бо турош ҳаст. турое дора ки 95 сомонай 85 сомонай. и вобаста ба интихоби шумо. инчунин турои арзонам ҳаст, вале дар ин дукон набуд. барои аввай ҳамин 3D пардаҳои арзонша озима ба навор нагирифтам. вай сифаташ дигартаракай. ина марҳамат кабутоша бинед ҳамроҳи туран. як чизи дигар ёдовар мешавам ки ҳамин нархҳое ки ман гуфтаистам нархи 1 метрша дар назар дорум. 160 сомон пардаҳои анамин хел кабуд. 95 сомон боша туруш. бирюзовӣ ҳастай бинед. ранги ҳамо кабутай. и боша бирюзовиш. намарамад туруш. ана дига намудо ҳаста 150 сомон 1 метрш. рости ҳамаша туроша напрсидам нархошона, зеро ма барвақт омадам айни амин бор созкуниву дигаршон буд ами савдогарора бо инчунин клиент доштан. барои аввай ҳар як тараф пирсида наистодам ва умумӣ пирсидам. нархошона ҳам хе гуфтан. на ба касе ки дар кор аст метавонед биёед бинед. аз ҳама қиматашан ами 170 сомонаи 1 метрш. и нусхаи нав гули аз ҳама калон дора. бинед як гули калон миёнда меоя. миёни ами пардада бинед чӣ гули хушрӯвай. туршам ҳаст. анаи туршай. туршане ки намедонам чанд симай метрш пардаш боша. намин 170 сомонӣ нархи 1 метршай. шумо инора метавонед ки дигар пардаҳои аднатони каси ҳам харидорӣ кунед ва якҷоя кунед. и вобаста ба хутона и тарафа бинед бо 140 сомоноҳо ҳастай ами 3D пардаҳора.
бози арзонуш ҳам аста бинед. сырх, сабз, бирюзовый, хе ранго дора, коричневый, молочный. 125 сомонҳо ҳаст инчунин. бисёрам нусхои хушрӯ зебанда барои хонаҳои мову шумо. анаи кабута бинед. ҳамино ҳар хелай нархошон. ин тарафа бинед дӯстони азиз. ин нусхош бо дигартарай арзонтаракан 110 сомон 1 метр шай шлефтош. туроша боша намедонам дӯстони азиз чӣ хеле ки гуфтам. турошон арзоншам дора, қиматшам дора. қиматаш 85 сомон буд, нав нишонтон додам. ай тараф боша бо инаи версачио ҳастай. анаи намудо ҳастай хамилёно, пардои хамилён. ёям беҳад хушрӯван. анаи кабуча бинед. 65 сомон 1 метрш будай. бисёр рангои хушрӯ дора. ана рангои масалан молочниша бинед, сериша бинед. хулоса ҳамаи нархҳо, ҳамаи рангҳо ҳаст. чӣ намуде ки мехоҳед ҳаст. иҷада пардаи хе тайёр кардагӣ нест. танҳо анамихе ҷои оптимай амихе пардояй шумо метавонед омада дархост кунед ва дар муддати якчанд соат духта тайёр карда ба шумо метиҳан. ана поёна бинед. ин поён пардои нисбатан арзонтарай. нархи умумиша мегум дӯстони азиз. нархошон аз 35 сомон то 45 сомонаро дора. дар ами поён нархи 1 метрша дар назар дорум дӯстони азиз ки аз 35 сомона то 45 сомонара ҳами поёнда ҷойгир шудагиянд. ҳозир яди болоша нишон метим. болобудагиёш қиматтаракан барое ки лёнай пардои лён дора. марҳамат тамошо кунед. чиқе пардои хушрӯ. наваду 5 сомон 1 метрш лёнош. баъд боис ҳастай 70 сомонаш ҳастай. ана хамилёно ҳастанд дӯстони азиз 50 сомон 1 метрш. хулоса ҳамаи нархҳо ҳаст. фақат ки агар шумо хоҳед омада аз наздик мебинед, нарху наво мекунед ва сипас дархост карда харидорӣ менамоед. ана ин намудо 40 сомон будай дӯстони азиз. ранги пардои мо беҳад хушрӯванд. ҳамино сифатошон дӯстони азиз ки ҳеҷ чиз намешаванд ҳангоми шуштан. дар иҷа дӯстони азиз хостум ба шумо бо ана турора нишон диҳам. туро нархошон аз 28 сомон сар меша. нархи 1 метрш то 45 сомона. ҳами поён будагиё. ози бо дигар хелош ҳастай. глорияҳои ки вишвкош ғавсанд ва ё бо қиматтаракан ва ёшам нишон метиҳам. агар хоҳед аз унош гиред. марҳамат. кадом намуде мехоҳед тамошо кунед. на инаи тараф бо 38 сомона доштааст. хамилён бриллиант. инён номошон бо бриллиант будай дӯстони азиз. пардо ҳам пардои хитой астай дӯстони азиз ва ҳам пардаҳои туркиян. баъд касоне ки харидоран омада аз наздик чон мебинанд. анаи глорио 85 сомонай вишивкои ғавси хушрӯ доштагиёш. пардои туркӣ. бинед чӣ гул бисёр дора. хеле нусхои зиёд доранд. баъд чизе ки ба ма беҳад маъқул шуд дӯстони азиз. бинед пардои нав. чӣ хеле ки мегам пардои нав бромад 85 сомон 95 сомон 1 метрш. бисёрам рангои хушрӯ, нусхои аҷоиб. ана бинед. ино ба фикрам анамун саршавии видеода пардои аднатони нишон додам. мрамарокати беҳад хушрӯ метова. бохтон омада бинед. як чиз дига дӯстони азиз ки дар ҳар як видео
ман шуморо огоҳ мекунам ки мисол ҷое ки ман нишон додам рафта аз амуҷа дарав харидорӣ накунеду аввал чанд ҷора муқоиса кунед нархоша. агар ҷое ки ман ба навор гирифтагиам нарху навош арзонтар боша нисбат ба дигар ҷойҳо, баъдан метавонед ки омада боз ҳам бо савдогар гапзанон карда баъдан харидорӣ намоед. ана ин нусхаҳои пардои новинкара аз дур бо як бори дига умумӣ нишон метиҳам. бинед чӣ хушруванд. инора ҳангоме ки бо аз наздик мебинед аҷоиб фасонанд. ана ин намудо ҳаст бо полосатиё дӯстони азиз. ино будан бо рангҳои хушрӯш омадай. ина рангоша бинед. 30 сомон 1 метрш будай дӯстони азиз. ана ин намудшам ҳаст. полоскаи калон дора, полоскаи мисол зич дора. ҳар хела. ина мекушоем бо хушрӯ бинед. ранги хушрӯ. баъд турои мрамор ҳастай. и туро туркиян. на марҳамат. бисёрам хушрӯанд. рангошона бинед. иям анамун пардои однотоние ки буд мраморое ки дар саршавии видео ҳаст. ҳамуно кати аҷоиб хушрӯ метова вақте комплект мекунем. ино 1 метршон 45 сомонай нархшон. вале сифатшон беҳад хубай. ҳангоми шуштан хеле хуб вай мешаванд. нигаҳдорӣ мешаванд. дӯстони азиз, анаи болои пардада меоя 1 метрш 130 сомонай. шояд ки бо аз ягон ҷо бинед бо нарху наво карда арзонтар ҳам дарёфт кунед. ана бинед 130 сомон 1 метри анамин. и аз болои парда меоя, аз болои туру, аз болои шлефт. аҷоиб хушрӯ метова аз болои аму лист. ҳангоме ки пардара вақте ки тайёр мекунед. чизе дигаре ки ман мехоҳам шумода нишон диҳам анамин жалюзиё ҳастай. ино аз анамин 110 сомон метри квадратиш сар мешава то 180 сомона ба фикрам. ҳозир нишон метиҳам дар давоми видео бинед. ана ин намудаш 145 сомона будай. набинед. рангош бисёрай. ҳамаи рангоша ман ба шумо нишон метиҳам. касое ки мисол нарху навои ҳамин жалюзиёра намедонистед, ана марҳамат бинед. ман ҳам рости гап фақат меомадам пардоора видео мекардам, ҳамин нархи жалюзиёра намедонистам. ина и дафааш боша фаҳмидам. шояд ки мисли ман чанд касон намедонанд ва аз видеои мо бо хабар мешаванд аз нархи анамин жалюзиё. ана ин намудора бинед. ҳамино ҳар хелаян рангошон. ҳамин жалюзиё нархошон ҳар хела. ай 110 сомон сар мешад то озим нишон метам кадомаш қиматай. ана ин намудош ҳастай. иёям анамин 145 сомонаян. ана ин намудош. набинед чӣ хел рангои хушрӯ дора. и вобаста ба амо абои хонатон ё ин ки ранги хонатон шумо метавонед интихоб кунед. анам хел жалюзиёи хушрӯва. оз дигаршам нишон метиҳам. тамошо кунед дӯстони азиз. ана ино ба фикрам арзонай 110 сомон. ана вай буд. ана и боша заркати ино 100 намедонам 175 ай ба фикрам 180 набинед. ана мино ҳамаш 180 сомона як. бо вақте ки омадед аз наздик мебинед чӣ хеле ки гуфтам нарху наво карда пасон метавонед харидорӣ намоед. тамошобинони азиз, бо ҳамин видеои имрӯзаи мо ба поён мерасад. иншааллоҳ ки дар
вақти дар навбати худ бо ма ягон видеои нав пешниҳоди шумо мекунам. Бо мо бошед.